Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Инак видеои нав ҷавоб ба саволое ки ба мо дар комментария пешкаш кардагӣ буданд. Пешаи барномаро сар кардан якчира хотиррасон мекунем. Чанд нафар одам рақамҳои анами телефони маро пурсида дар комментария. Рақамҳои вайбера ба шумо мегумозӣ 501 33 86 33 ва хоҳиш мекунем ки ба ин рақамҳо занг назанед. Савол дошта бошед дар вайбер пешкаш кунед. Инак сар мекунем комментарияҳоро хонданам. Абдулло Ҳусейнов нависад: Сорбон ба ту ташаккур, раҳмат, беҳтарин барои бачаҳо видео мекунӣ. Ҳазор раҳмат шумо дорам. Ҳусейнов нависад: иди ҳама муборак бародарҷонов. Мо худ махсусем ва ёра як бор задан дар кораи нависад. Дар инҷа ба фикрам ки коркунои военкомата дар назар дора. Мувофиқи қонун агар ки мақсад ба саломатӣ ягон кас зарар биёрӣ, латукуб кунӣ, таҳти латукуб ягон каса қарор бигирӣ, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад шахсият. Мақсад коргари аблавара дар назар дошта бош. Дар инҷа агар ту бизаниш ура ҳамчун коргари давлатӣ, не ҳамчун як шаҳрванд таҳти латукуб кардани ту қарор гирифтан ба назар мегира қонун ва анаму шахсияте ки латукуб мекуна як каса ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд мувофиқи моддаи 112 кодекси ҷиноятӣ. Ёқубҷон Раҳимов нависта: илтимос саволумда ҷавоб те. Аблава дар хонат зада бидроя аблавара бизанӣ ба ҷавобгарӣ мекашанд. Савола ҷавоб те. Дар ин савол аллакай ҷавоб додем бародар. Муслима нависта: якай Сорбон, сарта дар бало намонӣ бо. Ғарибачаи Ошиқ нависта: ака вабше татда гап надорам, гапи ҳаққа гуфтӣ. Не ки ҷаноби олӣ то ҳатто гуфтагия ин сухана ки ба хонаи кас надароен, мувофиқи қонун поискатиян тамом. Агар наомад баъд метавонӣ участкови ҳамон кӯчара барӣ. Тамома ҳозир боша мардуми мо зуршон ба мардуми камбағал мерасад. Ман хизмат кардагиам, аммо дилам ба одами камбағал месӯзад. Албатта ки мо пешаи барнома дар як мавзӯъ қайд кардаем, моддаҳои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистона ба шумо гуфтем, яъне ба хонаи шаҳрванд манзили шахс дахлнопазир аст ва ба хонаи шаҳрванд даромадан манъ аст мутобиқи моддаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва баъзе мавридҳое ки қонун муқаррар кардагиаст. Танҳо дар ҳамон мавридҳо мумкин аст тамом так анами коркунои военкомат ҳақ надоранд ба хона зӯроварӣ карда бидроянд. Ҷоник Мирзоев нависта: меги саволтона дар таги видео нави 3 бор шид менависам, як бор ответ наметӣ. Бародари азиз, як чира ба шумо бигӯм ки ман инҷа як нафар ба саволҳо ҷавоб метим, не ки мисли ты дар инҷа ҳазор нафар одамоанд ки ба ман савол пешкаш мекунанд. Дар ютуб ки саволта нагирифтӣ ҷавобша, дар инстаграм бите, дар инстаграм ки нагирифтӣ, дар вайбер пешкаш бикун. ҳар рӯзе ки ман смсҳоро проверка мекунам 400-500 та савол ай бародаро, ба ҳамин хотир ман ҳамаи ва як бора ҷавоб дода наметавонам. Тоҷик тюб нависад: номеро чанда, яка савол битем. рақамҳоро дар аввали видео гуфтам. Кулябекс нависад: ба хоната зуран бидроянд, корчаш бизанӣ, чӣ ҳукм дорад? Мувофиқи кодекси ҷиноятӣ агар корча бизанӣ бу вай яъне ба ҳалокат бираса, одамкушӣ ҳисоб мехӯрад, моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ дар дохил мешавад. Ва агар ки ба ҳалокат нараса, моддаи 237 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ ҳатман ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд ва аз озодӣ маҳрум мекунанд. Капитан Майор нависта: барои конкурс кай мебирояд қонун ки ҳами касофатҳоро айхуни мардумхӯрӣ монанд? Имина барои конкурс кардан қонун намебирояд, ва лекин барои конкурс кардану лотареяву дигару чизҳо қонун ҳастай. Кодекси ҷиноятида омадагие ҳастай ки мумкин нестаянд ҳамин чизҳо. Саид нависта: салом алайкум, агар як кас дар хизмат боша, як хона дигар узви хонаро ба хизмат мебаранд, зиёда аз 2 писар бошанд мебаранд. Дилшод Саидов нависад: салом акай Сорбон, дар бораи тӯй кардан дар карантин, тӯй чӣ тавр гузарондан дар кор? Тӯй на зиёда аз 5 нафар, аз 5 нафар зиёд мумкин нест.
Мизонов нависад: салом ака юрист. Барои шумо чанд савол дорам. Мехоҳам ки дар телефон суҳбат кунам. Шумо хати номерои телефонро бинависед бародар. Узри зиёд ба воситаи телефон суҳбат карда наметавонам. Дар ҳамо рақамҳои Viber саволта пешкаш ки бародар. Ғариббача нависад: ҳамин қонуни баробарҳуқуқии зану мард вообще неправильное. Барое ки зан бояд ҳуқуқаш бояд ай мард паст бошад. ҳамин қонун боиси бисёр вайроншавии оилаҳо мешавад. Дар байни зану шавҳар як нофаҳмӣ майдае шава. яхе занҳо тори сари шавҳаршон мебуроянд. Марам баробари то ҳуқуқ дорам гуфта, агар ҳуқуқаш пасттар бошад, ҳамун зан метарса камеам бошад, хаб карда зиндагиша пеш мебарад. аввалан ки ҳар яки мову шуморо, ҳар яки оиладорора аввалан худованд худчона инсоф бутия ва худчон ҳар кас зиндагии худша худаш метавона обод кунад ва худаш метавона вайрон бикунад. ҳеҷ кас зиндагии ҳеҷ каса вайрон карда наметавонад. На маҷбурӣ, на ба зурӣ, на ба ҷанг, на ба ҳечӣ. ҳар кас дар зиндагӣ чӣ коре мекунад намекунад, вай ана ҳамун кора худаш мекунад. ҳеҷ каса дар инҷа гунаҳгор кардан дар кор нест. Алишер нависад: салом бародари юрист, иди шумо ҳам муборак бошад. Гапҳои нағз гуфт. Як савол доштам. Писарам моҳи ноябр 18 буд мекунад, лекин модарзод ачкӣ мегардонад. Аскарӣ мебаранд ё ин ки не призифи тирамоҳида? Не апаҷонин акаин намебаранд. Марк нависад: салом, дар шаҳри Москва қарор дорам. Дар Тоҷикистон паспорти тоҷиким хонадам мондай ва хонара ба номи худам кунам. Мегӯм мешава худам набошам. Ба воситаи давернст ҳамуҷа рӯӣ кунӣ, агар мешава қабул кунанд аҷа агар. Эйҷи нависад: ришт суннати пайғамбарай, гӯш накунӣ инора, ҳамаш 100%. Агар ма ин қадар вақт комментарияҳои ноҷои одамора шаҳрвандора агар аҳамият медодам, ма давно каналма маҳкам мекардам, дигар видео намекардам. Худованд ҳидоят кунад ва лоиқи ҳидоят бошанд. Агар ва ё бекоранд мардуме ки суханои қабеҳ менависанд, дашном менависанд, уво тупам хеле мешинанд, на барои як чи омӯхтан, на барои як чи айхид кардан. ҳамихе интернет медуроянд, ҳар каса ҳақорат мекунанд. ба ҳамин хотир увора ба худованд меспорем. Эйҷи нависад: касе аз Тоҷикистон ба Россия меравад, аз 15 июл рейсҳо сар мешаванд барои гражданинои Тоҷикистон. Бародарои азиз, ман як видео дига кардагиам, номи видеом нависагия ки рейсҳои самолётҳо кушода мешаванд. Ман як чиро дар шумо гуфтанем, мақсад одаме ки мактаб хондай, одаме ки дар мактаб забону адабиёт фан хондай, ай сарлавҳаи ҳамин ном ба худшам мефаҳмад ки дар ҳамин дохили видео чӣ мавзӯъ рафтаистад. яъне ман навистам ки рейсҳои самолётҳо ҳуйшидестанд. агар ман менавистам ки рейсҳои самолётҳо ҳуйшидестанд, дар охири ҳамин ҷумлаам аломати хитоб мемондам, ин маънои ура дошт ки дар ҳақиқат ҳуйшиданд. лекин ман дар иҷа навистагӣ будам ки рейсҳои самолётҳо ҳуйшиданд ва аломати савол мондам, яъне ки ҷумла ба воситаи саволӣ тамом шуд. иҷада савол додем, пурсидем ки кушода шидестанд оё ё ки не. ҳамин чиза бисёри бародарон намефаҳманд, баъд медуроянд гапҳои қабеҳ менависанд, пеши худшона хеле ганда ба савод мегиранд. ба ҳамин хотир ҳар як чира айхид бикунед, ҳар як чира айхид бикунед ба фоидаи худтона, ба манфиати худтона. ин ҳамиҷада агар дар ҳамин хели нозукиҳо шумо хатои мара биёвед, ба хатои ма гап занед, ман мегӯям хо бародар қабул, ман хато кардам, ислоҳ мекунам. Не ки рӯи бесаводӣ ин ҳамин шумо бо мара хандан мегирад дар ҳамин хели гапҳои шумо. эйҷ навистай боз як саволи дигар: салом юрист, документи нижинати оригинал харида мешавад ё ки не? Ман оиладорам, мехоҳам паспорти Россия гирам, ҷудо шавам документални ё варақи нижинати харидан намедонам мутобиқи қонуну. ва агар ки ту дар назар дошта бошӣ, мақсад дар паспортат муҷаррад навистагӣ нестай ва иваз карда мешавад ё ки не? Намешавад. дар ҳамун паспорти ҳар яки мо шумо агар оиладор набошем муҷаррад менависанд. ана ҳамон аллакай худаш басай кифоя.
ислом салимов нависад якай сорбон дар кадом қонун омадагие ки карантина ине ки дар бозори қурғантепа 10 суммети бад медрои харид мекунӣ ягон одам нестай пеши раҳи инора гира пешакӣ раҳмат шикоят кунем бародаро ба ҳукумати ҳамун қурған шикоят кунем бирен шикоят кунем пешгирӣ кунем бародарои азиз. идибек нуров нависад салом ака ман соли 2017 зан гирифтам ва соҳиби як фарзанд шудам ва соли 2019 ҷидо шудем ва ҳама чизоро бурдан ман да москваям бояд баробар тақсим шаванд не адвокатон меган не ҳамаша бояд чизи чорара зан бигира бо мара 300 сомон алимент меган бояд куҷо муроҷиат кунем агар ки закс дошта бошӣ ба воситаи анаму заксет метавонӣ ки баробар молу мулки баъд ай тӯй кардагита ба даст овардагитонат баробар тақсим бикунед ба воситаи закс ба воситаи ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ ва ӯ алимент 300 сомон гуфтагишон мақсад бародари азиз ту долженӣ ки барои фарзандат алимент биспорӣ нодорам бошӣ шароитам надошта бошӣ ту бояд биспорӣ ягон хел дасткашӣ карда алимент наметавонӣ. ва инак видеоро ҷамъбаст мекунем бародарои азиз ягон савол боша онаму рақамҳои вайбер да танҳо дар вайбер бинависен ё ки дар инстаграм интизор бошен ман ҳар яки шуморо иншааллоҳ худо розӣ боша саволотона ҷавоб метавам. дар охири барнома як бори дигар мегӯем ки иди рамазон ба ҳаматон муборак боша ва худованди бузург дар инами иде ки гузашт боз пешаи як иди дигара иншааллоҳ иди қурбон то ченан ҳамин беморира ай рӯи дунё махсусан аз тоҷикистон нест нобуд кунад ки ва мардум ранги пештара бубироянд мақсад кӯдакҳои дигардак бикунанд ва калоно ба хонаи хеш таборо ба дидорбинӣ бираванд. умуман худованд ҳамаи моро дар паноҳи худаш нигаҳбон бошад садҳо соли дигар мову шумо ба тани солим ба зиндагии пурбаракат зинда бошем сарбаланд бошем. дар канали юристиҷей ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. худоҳофиз амакасан.